Имшаб Channel. имшаб дар меҳмонии барномаи имшаб Фарангиз Дарё. Не, Муборис, Хато як бори дигар. Имшаб меҳмони мо Фарангиз Соҳил. Муборис боз хато кардам. Бо хато кардам, як бори дигар. имшаб дар меҳмонии мо Фарангиз Дунё. Фарангиз Дунё оғоз мекунем. Имшаб. шом бахайр тамошобинони азиз ва ҷон ба ҷони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. Бо шумо Муборис Усмонов. чун ҳар вақта соат расо 22 ин аст барномаи имшаб ва мо оғоз мекунем аз бахши хабарӣ. акси картошка ки аз тарафи суратгири ирландии Кевин Абош аксбардорӣ карда шудааст бо нархи $1 миллион фурӯхта шудааст. Кевин Абош яке аз гаронарзиштарин суратгирони ҷаҳонӣ буда дар аксбардории ситораҳои шоу-бизнес машҳур шудааст. дар маҳсули ба наздикӣ фурӯхташудаи Абош ҳамин буд ки дар он тасвири картошка дар фони ранги сиёҳ ҷойгир шуда иборат буд. лекин фақат ҳамин акс яке аз ҳама лотҳои гаронтарин дар таърихи суратгирӣ ҳисоб меёбад ва дар ауксион онро бо нархи $1 миллион фурӯхтанд. боз маълум гашт ки шахсе ки ин суратро харидорӣ намуд хоҳиш намуд ки номи ӯро нагӯянд. ман муроҷиат мекунам ба нафаре ки харидааст. ман ин нафарро намедонам, ному насабашонро намедонам, вале мегӯям ки муроҷиат кунед ба ман, ход дар шабакаи иҷтимоии Facebook, шояд дар ягон ҷои дигар. ман ба шумо аксеро метиҳам ки дар фони ранги сиёҳ дар он ҷо пиёз аст мефурӯшам бо маблағи 10,000 сомон. неву 1,000 сомон, 2,000 фарқ надорад. муроҷиат кунед баъдан ҳатман ман барои шумо баъдан аксҳои дигар бо сабзӣ ҳам мешавад дар фони сиёҳ, бо бодринг, помидор фарқ надорад. ман чизе ки барои шумо маъқул аст гӯед аксбардорӣ мекунам бо iPhone ва ирсол мекунам барои шумо. хабари дигар, аксҳои майдони сурхи шаҳри Москав ки аз тарафи шимпанзеи цирк бо номи Мики дар аввали солҳои 1990 гирифта шудааст, дар ауксиони шаҳри Лондон бо арзиши зиёда аз $76,000 фурӯхта шуд. Микиро рассомон Виталий Камар ва Александр Миламид омӯзонида буданд. аксҳои мазкурро коллексионер аз Русия Кира Фланзлич соҳиб гаштааст. ман муроҷиат мекунам ба ҳамаи аксбардорон, барои нафароне ки дӯст медоранд аксбардориро, чӣ шуда истодааст. чун ин аксҳоро бо ҳирс ва бобое ки машҳур аст дар Душанбе метавонанд пешниҳод кунанд барои шумо. арзишро тамошо кунед, $76,000 амрикоӣ. ягон чизи илова намекунам, танҳо як ибораро илова мекунам. оғоз мекунем барномаи моро. баъд аз чанд сонияи дигар моро Фарангизи Дунё ҳамроҳӣ мекунад. Имшаб. шом бахайр тамошобинони азиз. чун ваъда имрӯз дар меҳмонии мо сарояндаи шинохта, ҷавон, боистеъдод, сарояндае ки бо шиддат кор карда истодааст ва умед бар он мебардем ки он мақсадҳое ки дар пеши худ гузоштааст онҳоро як ба як пай дар пай амалӣ карда истодааст. имрӯз дар меҳмонии мо Фарангизи Дунё. дуруст? Ташаккури зиёд. салому алайкум. Ассалому алайкум Муборис. саломи худамро мерасонам ба тамошобинони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. барои чӣ маҳз тахаллуси Дунё? пештар Фарангизи холӣ буд, акнун Фарангизи Дунё. барои он ки ин тахаллус ба ман писанд аст. ман худам онро интихоб кардам. ки як дунёи махсус дорӣ барои Фарангизи Дунё. бале. тахаллуси беҳтарин. ман Ташаккур. муборизи ҷаҳон. фикр мекунам бо шарту равиши барномаи мо ошно карданам лозим нест ё ки ошно кунам. ошно мекардед боз хубтар мешуд. ягон ҳолати ғайримуқаррарӣ нест, ягон системаи душвору мушкилнок нест. танҳо озодӣ, танҳо самимият. ман ба ҳамагон мегӯям озодӣ, самимият ва суҳбате ки ман фикр мекунам ҷолиб хоҳад шуд ва саволҳое ки махсус агар барои ҳаводорони ту, барои тамошобинони мо шавқовар аст, он саволҳоро додан. саволҳо зиёд буданд, мо ҳамашонро нагирифтем, чун ҳар вақта намегирем. саволҳоеро мегирем ки то як андоза барои масалан кушодани паҳлӯҳои нави ту, фаҳмидани намедонам сиру асрор гӯям мешавад. махсус саволҳое ки шавқовар ҳастанд. асосам ин чиз аст. фаҳмо. тамошобинони мо ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар он ҷо саҳифаи расмии мо аст, дар он ҷо саволҳои худро ирсол карданд, савол махсус барои суроғаи ту ва мо ин саволҳоро худиёзир барои ту бо навбат қироат мекунем. ман аз ту дар ин суҳбат танҳо як чизро талаб мекунам, фақат рост гуфтан лозим аст. тамом. кӯшиш мекунам Муборис. кӯшиш мекунам, не ҳаман рост мегӯям.
акнун оғоз мекунем. Анушервон Абдуллоев ба мо менависанд: ассалому алайкум, сарояндаи маҳбуб Бону Фарангиз, ман имрӯз зодрӯз дорам. Мехоҳам барои ман 4 мисра суруд хонед. Бо эҳтиром, мухлиси шумо аз шаҳри Новосибирск нависанд. Шумо суруд хонед, ман чой менӯшам. ташаккури зиёд, мухлиси азиз. Зодрӯзатон муборак бошад. Ва фикрам ки тариқи интернет барномаи моро тамошо мекунад, на ин кас. хуб, ба чашм як суруд мехонам. Маълиш рафтем. چرا دستان گرمت را به دستانم نمیمانی چرا بیت محبت را زی چشمانم نمیخوانی من اینجا بسته هجر و تو همراز رقیبانی چرا جمع رقیبان را زی دوری خود نمیرانی محبت ناپسندستی سراپا دامی فندستی محبت ناپسندستی سراپا دامی فندستی چو روزی رفته گمنامی غروبی تشنه شامی چو روزی رفته گمنامی غروبی تشنه شامی سلامت باشید. بهترین سوال نوبتی ادریس айдаров ба мо менависанд: саломи гарму ҷӯшони худро аз вилояти Иркутски Русия ба шумо бонуи зебо Фарангиз Аҳмадӣ нависанд. Дар инҷо Фарангизи дунё нависед. Мин баъд мехостам шунавам аз забони ширини шумо ки ишқ чист ва ошиқ кист. Ана ин тавр савол. Ман фикр мекунам ба ин савол дар кадом маврид ҷавоб додан мумкин аст? Дар мавриде ки Фарангиз ошиқ бошад. бале, дуруст гуфтед, лекин ман ошиқ нестам. Ошиқ нест. барои ҳамин бароям душвор аст ба ин савол ҷавоб додан. То дилатро канда нагирифтааст, на? на ҳоло Не, ҳоло барои ин кӯшиш кунед нафароне ки махсус барои Идрисам муроҷиат карда истодам. ба фикри ту ишқ чи аст? магар ту ошиқ ҳасти дар зиндагӣ? Ман ошиқ ҳастам ба зиндагӣ. Ман ошиқ ҳастам дар зиндагӣ ба зиндагӣ. дуруст гуфтӣ. ман ҳам ошиқи зиндагӣ ҳастам, ошиқи санъат ҳастам. Беҳтарин. барои ҳамин ошиқи зебогӣ ҳастам. Ошиқи зебогӣ ҳастӣ. Зебогӣ, ҷавони зебо зебогӣ аст. Фаришта Илҳомзода ба мо менависанд: апай Фарангиз, ба дӯстдорони суруду садоятон ба кулли мухлисонатон оё ягон консерт ба наздикӣ омода кардани ҳастед? ташаккури зиёд, мухлиси азиз. бале, дар нақша дорем бо ҳамроҳи Беҳрӯзи Варов аввал дар шаҳри Хуҷанд консерти худамро барпо кунам. моҳи май ба нақша гирифтем. иншоаллоҳ дар пайи омода кардани консерт ҳастем. барои ҳамин балки дар моҳи май якумин консерти яккаи ту дар шаҳри Хуҷанд баргузор мешавад. муваффақият хонем. умед баро мебандем ки як консерти хотирмон хоҳад шуд. нафари дигар ба мо менависанд: Фарангиз Аҳадова. ин нафар: салом Фарангиз, шуморо бо омади баҳор табрик мекунам. чӣ орзуе доред? худо орзуи шуморо амалӣ гардонад. нависанд як таманниёти хуб. фарангизҷон, ташаккури зиёд ба шумо нест. Фарангизҷон, асали худам. фарангизҷон, ба шумо нест. орзу дорам ки ҳамеша дар зиндагӣ муваффақ бошед, хушбахт бошед. ташаккур барои паёматон. ташаккур барои чунин суханҳои самимӣ ки пур аз меҳр ҳастанду пур аз самимият ҳастанду пур аз латофату рафоқату муҳаббат. Михаил Рошенко ба мо нависанд: Бону Фарангиз, шумо метавонед барои мо дар жанри фалак ё шашмақом таронаи сороед? Чао бамбина нависанд даро. гашохе мекунанд. рости гап стайли ман каме дигар аст. ман дар стайли поп суруд мехонам. барои ҳамин шашмақом каме аз ман дур аст. барои ҳамин чикали ки дар онҷо нависта буданд, шумо ҳам гӯед ки Михаилҷон, чао бамбина. чао бамбина. дуруст гуфте. Каримзода Сиёвуш: Фарангиз, ба интихоби ҳамон либосҳои зебо ба шумо кӣ ёрдам мерасонад? оё ин либосҳои зеборо худатон интихоб мекунед ё ин ки ягон нафар дигар кӯмак мекунад? ташаккури зиёд бинандаи азиз. аслан дар интихоби либос худам либосамро интихоб мекунам. худат интихоб мекунӣ? аввал фикр мекунам. фикр мекунам ки агар ки дар нақша ягон консерт баромад дошта бошам, худам аввал образ барои худам мекашам. баъд дар пайи ҷустуҷӯи ҳамон либос мешавам. яъне ки он либосро харидорӣ мекунам. махсус аз хизмати ягон дизайнер ё ин ки дузандаҳо истифода намебарам. боз модарам ки бисёр завқи баланд доранд, ба ман кӯмак мерасонанд. ман он чизе ки интихоб мекунам ба модарам нишон медиҳам ва як аз баъдан розигии худро медиҳам. боз агар ки ягон норасоии камбудӣ дошта бошанд, кӯмак мекунам. баъдан як образи хуб мешаванд. барои ҳамин ҳам худам ва ҳам модарам ба ман кӯмак мекунанд. беҳтарин.
Тимоти Блэкстар ба мо менависанд. Ягон нафаре ки чунин тахаллус дорад, ман фикр мекунам. Салом ва хаста набошед, наворбардорон навистанд. Ман муроҷиат мекунам барои нафароне ки пайваста кор мекунанд. Бале, воқеан ҳам заҳмат мекашанд, кӯшиш мекунанд. Саволи нафар Фарангиз, чӣ сабаб шуд ки шумо сарояндагиро интихоб кардед? барои чӣ сарояндагиро интихоб кардам? барои он ки ман муҳаббати барзиёд дорам нисбати суруду мусиқӣ. ҳамин чиз маро водор кард ки ман рӯи саҳна бароям. муҳаббати сарояндагӣ ҳатто ки аз овони хурдӣ дар дили ман ҷой шуда буд. модарам фақат нақл мекарданд ки вақте ки ман хурд будам, назди оина истода ҳама вақт дар даст рақамчини ҷаҳишро гирифта чашмонамро пӯшида фақат суруд мехондам. яъне ки аз овони хурдӣ ман шавқи зиёд доштам. Аз овони хурдӣ шавқи зиёд дошти? ҳам рақсидан, ҳам суруд хондан. Бале, як саволи дигар пайдо мешавад. Аз кай боз ҳирфаӣ масалан таронахониро оғоз кардӣ? 2 сол мешавад ки ман рӯи саҳна ҳастам. 2 сол мешавад. бале, сарояндагӣ мекунам. албатта бароям душвор аст. ман каме дертар ба сарояндагӣ шурӯъ кардам, чун дар оилаи мо сароянда набуд. Оилаи мо ҳамазиёӣ ҳастанд. ҳоло ҳам фикр мекунам дер нашудааст. ман ба сарояндагӣ шурӯъ кардам ва имрӯз бошад модарам маро дастгирӣ мекунанд. Бале. Бисёр нафарон мегӯянд ки 50 солагӣ ин айни ташаккул ва рӯшёбӣ аст. ту 50 сола нести, вале ман гуфта истодам. Дер нашудааст ҳоло ҳам. Дер нашудааст. Яъне аз овони хурдӣ буд дар дили ту ва таи 2 сол аст ки кӯшиш карда истодаӣ ва фаъолияти яккаи худро, мусиқавии худро давом медиҳӣ. Дуруст. Ориёмеҳр Шодмонов: Апай Фарангиз, то ба ин дараҷа расиданатон аз ки миннатдор ҳастед, навистанд? ташаккури зиёд бинандаи азиз. Аз Мубориз Усмонов. аз Мубориз, аз дӯстам Мубориз, аз Худованди бузург. Беҳтарин. шукри Худованд мекунам ки Худованди бузург маро ба орзуям расонд ва ман сароянда шудам. баъдан ба модари азизам ки то имрӯз аз рӯзи аввали фаъолияти сарояндагиам маро кулан дастгирӣ мекунанд, бисёр заҳмат мекашанд. ба модари азизам аз фурсат истифода бурда миннатдории худамро баён мекунам. Ман салом мерасонам ба модари Фарангиз, мегӯям ки ташаккур барои шумо. саломи худамро мерасонам он кас дар хуҷанд ҳастанд. боз гуфтанӣ ҳастам ки бисёр заҳмат мекашам, чун мехоҳам ба як чиз ноил гардам, муваффақ шавам дар ҷодаи санъат. барои ҳамин кӯшиш кардан лозим аст. Бале. Вақте ки меҳнат мекунӣ, агар ки меҳнат мекунӣ, заҳмат мекашӣ, ҳатман худованд ба орзуву ниятат мерасонад. беҳтарин суханҳо. Нафари дигар ба мо менависанд: Нур Шоенбеков: шумо шавҳар доред? саволи шавқовар. Агар небошад, ман 29 солам, дар Таганрог зиндагӣ мекунам, фермаи худро дорам, зан надорам. Занг занед ё нависед, ман интизорам, номам Сангалиев. ин кас шӯхӣ мекунад. Ман фаҳмидам. шӯхӣ мекунанд. ба ҳар ҳол ман метавонам ба ин савол ҷавоб диҳам. Хуш. оиладор нестам ва албатта мисли ҳар як зан ман ҳам орзуи барпо кардани оила дорам. мехоҳам соҳиби фарзанд шавам. Мехоҳам хушбахт шавам ва агар ки дар зиндагии ман ягон номзади арзанда пайдо шавад, ман ҳатман ин имкониятро аз даст намедиҳам. Ва мо якумин шуда мефаҳмем. бале, аввал ту. аввал ман, баъдан Сангалиев. Ситорабоно аз Сона менависанд: Салом Фарангиз, саволи ман ба шумо чунин аст. Чӣ ки ман медонам, шумо дар бисёр давлатҳо будед. Кадом давлат шуморо бештар рӯҳбаланд гардонид? Агар шумо ноаён мегаштед, куҷо раҳсипор мешудед? Ташаккури зиёд. ташаккури зиёд ба он касам. ман ҳоло ба бисёр давлатҳо сафар кардагӣ нестам. ҳоло бисёртар дар Москва будам. Москваро бисёр дӯст медорам ва агар ки ноаён мебудам, ба Қаратоғ мерафтам. не, агар ки ноаён мешудам, дар ҷое пайдо мешудам ки зебо бошад, ҷое ки ҷанг набошад, ҷое ки хатар набошад ва ҷое ки инсонҳо ба якдигар муносибати хуб дошта бошанд. ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе, маҳз ҷое ки ту мегӯӣ. дар ҷое ки мо қарор дорем, дар Душанбе пайдо мешудам. бале, ана дуруст аст. Саволи навбатӣ, тамошобинони азиз, Беҳрӯзи Раҷаб ба мо менависанд: меҳмони шуморо хушомадед мегӯям ва саволи ман чунин аст: бо кадом оҳангсозон ҳамкорӣ доред? ташаккури зиёд. бо якчанд оҳангсозон ҳамкорӣ дорам. айни ҳол бо Даврони Раҳматзод, бо Наргиз Пареш, бо оҳангсоз аз Хуҷанд Бузургмеҳр, бо Ҷовид Рӯзиев, бо Шоира Раҳимҷон ва ғайраҳо ҳамкорӣ дорам. беҳтарин. яъне ки доираи ҳамкории шумо васеъ аст. бо ҳамаи оҳангсозо қариб ки ҳамкорӣ мекунед? бале, албатта ин дар аввали фаъолияти кориам аст. аввали фаъолияти корӣ барои ин бояд ки ҳама чизро шумо санҷед, бинед. боз бо якчанд оҳангсозои Эрон ҳам кор мекунам. Эрон ҳам кор. ин нафарро ман медонам ки аст. Реза Рада як ҷо. бале, Реза Рада аст. дуруст.
беҳтарин. Гуландон Файзиева ба мо менависанд: мехостам пурсам, ту ҳам курсонатро аз донишгоҳи муосири гуманитарӣ дар хотир дорӣ. Мо ба ту муваффақиятҳо ва бисёр сурудҳои шӯхи навбанавро таманно дорем. Мо туро дар ёд дорем ва беҳад дӯст медорем, навистам. ташаккури зиёд Гулаҷон. Бале, ман дар донишгоҳи муосири гуманитарӣ таҳсил кардам дар факултаи равоншиносӣ. яъне ки равоншинос ҳастӣ ту? бале, ман равоншиносам ҳастам, гарчанде ки дар дигар соҳа айни ҳол кор мекунам, сароянда ҳастам, вале равоншинос будан албатта дар зиндагӣ ба ман кӯмак мерасонад, чун ҳама вақт ман байни мардум ҳастам, бисёр муошират мекунам, барои ҳамин ба ман дар зиндагӣ кӯмак мерасонад. Аминҷон Тоир ба мо нависанд: шумо варзишро дӯст медоред? Агар ҳа, кадом намудашро? ташаккури зиёд. бале, варзишро дӯст медорам, ба толори варзишӣ меравам. Хуш. дар як ҳафта 3 маротиба ним соатӣ машқ мекунам. Сино Содиқов ба мо менависанд: шумо бештар ба кадом ҳофиз ё сароянда пайравӣ мекунед? Устоди аввалини шумо дар сарояндагӣ кист? Саломат бошед, навистам. ташаккур. барои худам мушаххас маълум нест ки ба ки пайравӣ мекунам. шояд ки барои тамошобин бисёртар маълум бошад ки ман ба ки пайравӣ мекунам. ва устоди аввалини ман дар зиндагӣ модари ман аст. Модари чума? ман ҳама чизро аз модарам ёд гирифтам дар зиндагӣ. фаҳму кӯтоҳ муҳим. Собиров Азизҷон ба мо менависанд: фарҳанги шумо дар зиндагӣ аз чӣ метарсед? аз одамони бад метарсам. аз одамони бад ва аз набудани оина. чӣ мешавад баъдан дунё вақте ки худашро набинад Фарҳангиз? давом метиҳем. Аброр Наврӯзов ба мо нависанд: Фарҳангиз, шунида будам ки шумо барандагӣ карда ҳам метавонед. дар оянда ягон шабакаи телевизионӣ кор кардан ният доред ё ки фақат сароянда шуда кор мекунед? барои он ки шумо бисёр лафзи тоҷиконаи хуб доред ва зебо ҳарф мезанед, ин фикри ман буд. Саломат бошед, нависанд Аброр. ташаккури зиёд. бале, ман пештар дар телевизион ба ҳайси барандаи барнома кор мекардам ва агар ки бароям аз тарафи телевизион ягон лоиҳа пешниҳод шавад ва он бароям ҷолиб бошад, албатта бо телевизион ҳамкорӣ мекунам. Шодон Убайдуллоев ба мо навистанд: агар имконият бошад, ман мехоҳам то Фарҳангизбону айни ҳол мисраҳои зеринро сароянд. ман дигар мафтуни чашми пуршарорат нестам, ман дигар он содалавҳи беқарорат нестам. гуфтамат як бусаде, гуфти ту лоиқ нестӣ. ман дигар зори лабони шаҳдборат нестам. гуфтам аз ман марав, гуфтӣ ки бо ту ман хазон, рав кунун ҳар ҷо ки хоҳӣ, кордорат нестам. яъне ки ман ҳамин мисраҳоро бояд такрор кунам. бале. хуб. ман дигар мафтуни чашми пуршарорат нестам, ман дигар он содалавҳи беқарорат нестам. гуфтамат як бусаде, гуфтӣ ту лоиқ нестӣ. ман дигар зори лабони шаҳдборат нестам. гуфтамат аз ман марав, гуфтӣ ки бо ту ман хазон, рав кунун ҳар ҷо ки хоҳӣ, кордорат нестам. роз ман гиря мекунам. раҳмонова Малика менависанд ба мо. салом апай Фарҳангиз. саволи ман ҳамин аст ки дар ҳар як навори худ ё дар консертатон зебо ва зеботар ҳастед. сирри ин зебоӣ дар чист? Саломат бошед, навистам. ташаккури зиёд Маликаҷон. албатта ман худамро нигоҳбин мекунам, аз ҳар гуна ниқобҳои фоиданок барои рӯям истифода мекунам, ба толори варзишӣ меравам. ман фикр мекунам ки видео зир ягон ниқоб нест. нест. хуб, беҳтарин. ба ҳар ҳол ман ташаккур мегӯям. мо саволҳое ки интихоб кардем ба ҳамаи онҳо ҷавоб додӣ. ман фикр мекунам ки то як андоза ҷавобҳо самимӣ буданд ва чӣ хеле ки дар оғози барнома гуфта будам, саволҳое буданд ки рост ҷавоб додӣ ба онҳо. умед баром мебандам ки рост аст. ва худи ҳозир мо як бахш дорем ҳамроҳи Фарҳангиз. ин таронае ки ту иҷро кардаӣ, ин таронаро бисёр нафарҳо иҷро карданд, вале дар ҳама забонҳо ин тарона тарҷума шудааст. дар дасти ман дар варақ маст таронаи маъруф ва маъмули миллион алых роз бо 6 забон аст, аз ҷумла бо забони аслии ин тарона, бо забони русӣ. ва шумо худи ҳозир онҳоро бо навбат иҷро мекунед ва ман фикр мекунам барои ҳамагон шавқовар мешавад ки масалан бо забони ҳиндӣ ин тарона чӣ гуна садо медиҳад, масалан бо забони арабӣ чӣ гуна садо медиҳад, бо забони хиттоӣ чӣ гуна садо медиҳад. ва биёд аз тоҷикияш оғоз мекунем. як бор тоҷикияшро мехонӣ, баъдан мо мегузарем ба бахш. миллион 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 гули роз дорам ҳадие баҳри рӯи то, дасте дасте гул барот дорам ки ту донӣ ошиқет манам. беҳтарин.
акнун бо забони русӣ. Миллион, миллион, миллион алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Кто влюблен, кто влюблен, кто влюбленный всерьез. Свою жизнь для тебя превратит в цветы. Ана ман кӯмак кардам. Хуб кардӣ. Қарсак барои мубориз. акнун рафтем гуфти ба қавле ки мегӯянд ҷои шавқовараш омад. Аз олмонӣ сар мекунем. Хуб, ту ба ман кӯмак кун. оғозан менен аз забони олмонан. Хуб, биё олмониро. Ту ба ман кӯмак кун. Рафтем. Millionen, Millionen, Million rote Rosen. Rosen. One Fenster aus dem Fenster des Fensterser. Sehen Sie, Jemand der Liebe und nicht hast du Liebe. Seele fuchsi in Bulle. мешавад. мешавад қабул. акнун бо забони ҳиндӣ рафтем. Хуб, оғоз кун. оғоз мекунем. Ла ла милан лал гула Чайса кия देखी रखे प्यार प्यार और गम है पुहलान min आपके लिए उनका ҷаван. акнун бо забони арабӣ рафтем. Million alhamara ما نفدت من الحرن من الوهاره شخص نباب النباب واختیاره مبارز از خودش میخواند. تتحول حیاته یالا على سر لک дуруст давом етем. акнун рафтем бо забони англисӣ дар инҷо навишта шудааст. 1 2 3 million red roses from the window of the window say one who love and sweet his life for you into flowers. мешавад. акнун забони мамлакати дӯсту бародарони мо хитоӣ рафтем. خان میگویی چونکن داده چوانگوکو یورن شوی جانگ ملن ای خیان جانگ تده شنگ وی اینی چنگ دعا. تو خوبتر از عهده‌اش برآمدی مبارز. یک کفکل میزنیم. یک قصد برای مبارز. سرانده شناخته جایزه‌داری آوازی طلایی از تلویزیون بارستان مبارز عثمانов. تشکر. من راستیگه مخلصانی زیاد دارم، پدرم، مادرم و بعداً برادری خردیم. این بود بخشی مخصوص با فرانگیسی دنیا. گفتم اینو دارم که امروز در مهمونی برنامه امشب فرانگیسی دنیا بودن. سرانده با استعداد، هنرمندی شناخته، ستاره نو و یک نفر خاکسار. بار دیگر فرانگیس رو خوش آمدید میگم با برنامه امشب. واقعا هم یک صحبت خوش بود، صحبت صمیمی بود. من تشکر میگم که امروز ما رو همراهی کردی و دل مخلصان خود رو شاد نمودی، به سوالهای آنها جواب دادی. من فکر میکنم که یگان کس نرنجیدن امروز و راه افتاده نشدن. اگر راه افتاده شدید یا یگان سوال رو ما قرائت نکردیم، البته این صحبت آخرین ما نیست، صحبت‌های دیگر در پیش است. بله خوب، تشکر مبارز. تشکر به کارمندان شبکه یکم که مرا به این برنامه دعوت کردند. خیلی شاد شدم، از صحبت ما هم شاد شدم. برایم خیلی جالب بود صحبت امروزه و سلام خودم رو به تمام بینندگان، به تمام مخلصانم میرسانم. باز چه گفتنی ها داری مبارز؟ باز گفتنی دارم که برای تو موفقیت. تشکر. در جدایی که انتخاب کردی این جدایی است که جدایی مکمل است. مشکلات‌های زیاد دارد. من برای تو موفقیت خواهم. تشکر. نوبسته به همه این مانع‌ها نگاه نکرده، تنها به پیش و انتظار هستیم محصول کاری نوی تو را. تشکر مبارز. سلامت باشی. با تو هم بردباری ها رو تمنا میکنم. آباد باشی. تماشاگران عزیز ما، این بود برنامه امشب. با شما بود مبارز عثمانов و فرانگیس دنیا. شاد و پیروز باشید. امشب